ассалому алайкум дӯстон, бинандагон ва подписчикои муҳтарам. Мо ин ҳол дар шаҳри Қуллуб қарор дорем. Дар Фирдавсӣ, дар маҳаллаи Навкан як сеҳуҷрага аст. Насиб боша мерам нишонтон метавонам. Таксиҳо ай у тараф мераванд. Аз назди деҳқонбозор, яъне пайгирӣ кинем мебинем гӯра. Уна оҷа деҳқонбозор ай. Таксиҳош болотар дай. Ҳамин хонае ки мо аз нишонтон метавонам насиб боша аз наздик. Таксиҳо да болотарак ҳастай. Уна мо таксиҳои Навкананд. Се сумда мераванд. Мерем оз амҷа мешинем. Амҷа каничкай. Дан амҷа меён мефурӯем ранги ма. Хона да у тарафай максимал бигирем 500 метр дуртаракай. Максимал бигирем агар. Ана дӯстони азиз, хонае ки аз хидди сентри шаҳри Қуллуб тариф карда омадем. Ана ми хонае бардро. Як рӯз пеш реклама карда будем, апам ростига 300 000 нарх кард. Гуфтам барои подписчикои апаҷон и бениҳоят қимат ай. Мақсад биги арзонтарш ка. Ки подписчикои хафа мешаванд. Бибинед бардро. Хона аз як ҷиҳат дарохтаи мевадиҳандам дорад. Дидистен. Се тарафаш маҳкама, ҷойи дарвозаш мондагӣ, дай тараф ҷойи дарвозаш мондагӣ. Як хонаи дигаш ремонт кардагӣ, дараш маҳкам, ба хотири шумо мавози через тиреза медорам бардро. Даруни хонаам нишонтон метавонам. Ана иҷа да ҳавз ай. Иҷа ҳавз барои об. Иҷа свет ҳастай бардро. Ягон хел дилтон дур нарава, хулоса маҳаллаи обод. Ростига обу ҳавошам тоза ай. Иҷа як таби одам болида мешавад. Гуфтем ки бардро свет ҳастай. Шояд ки шумо боварам накунед. Ина бардар ҷоно. И дарунаш ремонт кардагӣ, як буркача мекунем, тамом. Дига ягон мушкил нестай. Хонаи ремонт кардагӣ 100% да талаботи худаш ҷавобгӯ ҳастай. Ремонташ зур неки. Ина марҳамат, касе ки агар харидор боша, ҳатман аз номи канали мо занг мизана, аз номи канали Авто ТВ. Боз муомила мекунем бардар ҷоно. Боз муомила дорад. $200 000 сомонӣ. Ҳози як хона агара 200 десай. Бо плюс и бардор азиз. Плюс и 7 сотиқи дига замин дора. 7 сотиқи дига замин. Хонаҳои дигаре насиб боша нишонтон метавонам. Бибинед хитон. Бардоро гирди забора бинед, битонаш чил рехтагай паҳмиш. И қисмати даруни хонаро насиб боша нишонтон метавонам бардар ҷоно. Дар иҷа ҳамоми дарунӣ дорад. Дар замистон бениҳоят қулае барои душ гирифтани ане. Ду хонаи дига дар иҷа дорад. Бибинед. Дӯстои хона рости гап 4 ба 3 ай. Бу хонаи дигариш боша 6 ба 3 ай. Иҷа гил дора барои зебогӣ. Ана иҷа бош фанер. Ягон чизи хитона бо мегзорен насиб боша. Не ойнаи нилгун. Бача 200 000 сомонӣ. 300 та гуфтан опиши ҳамёра. Гуфтам апаҷон ростига беҳад қиматай барои подписчико. Илоҷ боша биги арзонтарш бимон. Равонмон кардан як маротибаи дигар омадем. Ба хотири шумо бо ин рекламаш кайсем бардро. Бо нархи 200 000 сомонӣ. Иҷа ҳамом аст. боз як хонаи дигар дар дарун аст. Анаи 6 ба 3 бардоро. 6 ба 3. ремонти хона бад нест. хонаҳои калон калнай. Средний ремонт дорад.
ина бародарҷоно, ҳатман бибинед. ҳафт сотиқ замин, 3 дар хонаи дигар, як ремонти замонавие ки нав ба анҷом расида. Агар дар нархи худаш арзанда бошад, дӯстон ҳатман фикри ақидаи худтон дар комментария нависонед. Лайк ва обуна шудан фаромӯш накунед дӯстон. дӯстон, дар ин тараф қисмати кухни ҳастай. қисмати кухни як маротиба ба шумо нишон дода будам. ба хотири апахестем омадем, боз навор карда истодаем бародарҷоно. ина марҳамат. агар ягон камбудӣ дошта боша, агар ҳатман фикри ақидатон дар комментария нависонед. дар ин қисмат вай аст бародарҷоно. оғилхона барои чорвои хурди шохдор ва калони шохдор. оғилчам кушод дастай. хулосаи гап ҳамин дӯстон. бардоро дар ин тараф подвал аст. подвал ҳам дорад. агар ҳунарманд бошед, дар тобистон банка мекунанд, ягон амуди варению салёну сиёсикне, агар инҷа ҷош қулай аст. хайки ӯ гурба меравад. ягон расихча боз мекавад айҷа. бардоро мо дар бозори Сомонӣ айни ҳол. бозори Сомонӣ дар қарор дорем. ӯ хонаи семинзавод будагӣ даву тарафае. бози азазӣ рафта бо назиуша пеш наметавонем. бардоро ай такси омадем, фур омадем. ана айҷа кирпичзаводай. мо и тараф мерем. такси даштен омаден ай бозори Сомонӣ, инамҷода мефурӯен. инагара мебинем, бардоро мефурӯен, тарафи дасти рост мегарден. дар он тарак дай бардоро хона. мақсад бо чанд километри дига мерем. бардоро азиз, подписчикои муҳтарам, агар ки ба мошин биёен амҷода як 5 минута ман пеши раи наву чи кирпичзавод то амҷора ба мошин 5 минут. ай так пои пиёда биёен, агар максимали 15-20 минута мегирада. хона дар ин тарафай. ин ай раҳая. оуҷа боша хонае. о на. амо. ӯ хараи дураем нест. бовар кен ҳавои тоза. роҳат мекунӣ дар ҳаво. боз бистем то хонара барем. анамхе шумо фақат лайкора фаромӯш накунед. фақат дастгирӣ аз шумо дӯстон. фақат дастгирӣ аз шумо. ака Исмоил чо кади? ана мехона. дар навори пешина мақсад анамҷара 150,000 мондан. ӯ хонаи дигари 300 та. ака гуфтем рости гап ҳамаи подписчико хафа мешава. илоҷ боша илтимос арзонтар гуфт. хамайла то дар ҷоя бор дига бара камераш кава. ин марта нарха 110,000 сомонӣ бо муомила айними канали ма. ин ҳами хонаи бардоро. касе ки агар бо ва ки агаротум калон шава, наву кӯя хонаҷора меканена, ягон чизга месӯзен ба хутон. бо кушод мешава. ан ҳами хона дӯстон. я бисмилла. ин ҳами хел ду ҳуҷра дорад. ремонт ҳисоби 100% кароб када. 100% ремонт кардагӣ нестай.
дар ҳисоби коробка ана ҳамин бисом ҳолат ҳамин састияни ҳамин хел ин айҷа бардору таи дарвоза мешавад. Инаи система паҳмиш 42 дарозиш 4 метр. Гар инҷа меҳнати сахт рафтаги якова меҳнат ҳамо меҳнат каги медона мегаку ҳисоб алакай 4 тараф маҳкам бигем хато намекунем барои ки иҷа тайга дароза меояв халос. Ина марҳамат бардор азиз касе ки занг бизанед инуми канали мо бо насиб боша соҳибхона хати муомилаи бениҳоят хуб мекунем хатон. Ҳатман неки аз номи канали мо занг бизанед бардор ҷонон. Ҳатман 6 сотиғи замин ду дар хона дар ҳисоби коробка. Ҳавои тоза, бениҳоят ҳавои тоза. Инаи хаймарға хурусҳои ҳамсоя ҳастанд. Ин ҳами хел бардоро. Ҳози участкаро сигаб 110 тада надодистай. Участкаи холира. Иҷа бо ду тайга вай дорад. Даремон дига дар ҳисоби коробка. Баъд аз харидорӣ кардан бардор ҷоно бо худтон метавонед ки давоми ремонтона худтон бикунед. ин ҳами хел ҳолат ҳам хел састияни. Бо як хуби дига дора ки анаи боло тамошо мекунед. анаи боло мебарем бардоро. Роҳат, ҳавои тоза. ҳавои тоза як таъбат болида мешава. дар тараф овам ҳастай бардоро. светам ҳастай дар масъала шумо ман дилтон дур нарава. ҳатман занг бизанед шероинак айнуи канали ман. бо иншоалло ки муомила мекунам хаттон. бардоро и тарафа боғи пирмон меган. раҳи балховира. собиқ ба номи деҳаи туто. и тарафа туто меган. хулоса гап ҳами хеле ҷо. инаи раҳай он авҷа боша хонае. агар ягон чизи нофаҳмо бошад бардоро бо метавонед ки худтон савол ботен. фикр ақидаатона дар комментария ҳатман бинависед бардор ҷон.